Байни 4 рӯз оз мегӯем чанд сум ҷамъ шида бародаро. Ина ҷиян омад. Биё биё иҷа ҷиян. Ай мактаб омадӣ? Ина ма ози нишонтон метам. Дидем бародаро. Ина. Ина дидесем бародаро. Худтон бинен. Ҳола ӯ хона ай чӣ сабаб чап шидан? Салом алейкум бародарҷонои ма. Чӣ хеле ки дидем, нахолара мешиносем, дафъара омадем наворш карда будем бародаро. Ҳозир мегӯем ки чанд сум ҷамъ шида дар байни 4 рӯз чанд сум ҷамъ шида. Ами аввали наворда бугум бародарҷоно, якумш илтимос мекунем шарифи Рамазонай, ба хотири моҳи шарифи Рамазон яктаи лайк монем ки ами апаҷон да ёрдам шавад. Ами лайк шумо сабаб мешавад ки видео паҳн мешавад ва дигар одамои хайр мекардагии хайрхоҳо тамошо мекунанд. Лайк шумо сабаб мешавад бародаро. Ана дар байни 4 рӯз оз мегӯем чанд сум ҷамъ шида бародаро. Ана ҳозир ин ҳамин тартиб ҳола худам рафтам ба худо ин ҳамин сумора ҳозир рафтем ина дар 4 рӯз чанд сум шида. Барои ки ман ваъда кардам ки баъди 3-4 рӯз ман нишонтон метам чанд сум ҷамъ шидагиай. Ҳозир шумо чанд хел гирифтед апа? 3120 сум. 3120 сомон ҳамин ҷо ҳозир гирифтагиай бародаро. Ина 3120 сомонай. Хоб хайр ки дигар шаҳр нест ҳисобиш кунем. Худаш одаме ки сумқа саркор дорад худаш мефаҳмад ки 3120 сомай. Ана ина бародаро бугум ки картаи ҳамин апа худ шай. Ина номерои ҳамин картатон чанд буд апа? 987 987 07 1785. Ана бародаро ин ҳамин рақамода Душанбе Ситишон пайваст кардагиай. Метонем бо дар ҳамин номер метонанд занг метонем дар ҳамин номер занг бизанем, бо айҳолаш бипурсем. Олю ҷияни дигае ки буд иҷо шант оператсия кардагӣ буд, ози дарс рафтагиай. Оли биёя бо мебинем ки чӣ хел сари либос шудатиай. Худтон мефаҳмед агар ҳамин вақти наворда биёя ман нишонтон метам ба чӣ ҳол дарс мераванд. Кадом одам набоша ба худо қасам ро бинад худаш уже мефаҳмад ки дар чӣ ҳол ай апа. Ман дар он наворам гуфта будам ки бигем шавҳаршон касал ховай беморай, маблағе нест ки ҳамура лечение кунанд, тезтар бигирам биёрам бародаро. Худаш ина якум рӯзи моҳи шарифи Рамазона иншоаллоҳ. Ана ман боварӣ дорам ки ҳар як одаме ки хайр мекунад, ӯ фарқ надорад чанд суме ки зӯрш мераса, ҳар кас чени суратш хайр мекунад. Ана баъд як чиз дигара бародаро бугум ки бисёре ҳами ман одамое ки навор мекунам хайр мекунанд, мардум хайр мекунанд. Иншоалло ки мо бигем сабаб мешавем, ҳар як ҷо мехезем мерем, фарқ надорем на Қубодиёнам рафтем, Муминобод рафтем, иш дар илави Тоҷикистон, уш дар илави Тоҷикистон. Ҳар ҷое ки моро занг мезананд, мо ба чӣ хотир картаи худмона баъзе вақт мемонем ки вақте моро мисол ҳами апа занг мезанад, мо кӯшиш мекунем ки раҳкиромона ҳисоби апа накунем ки худаш дар ин ҳола як суми надора ягон чиз худаш да бихара. Ман чӣ хел рӯ мешавад бугум раҳкирои мара битем ма биём. Ҳамин хел аст апа. Ба ҳамун хотир ман картаи худма баъзан вақт мемонам ки ягон суме ки дигар одамо бигем тарафдорӣ мекунанд ки о бура бобоҷон дигар одаморо навор кард, мо ҳамура раҳкиро мекунем мерем. Ина нав бо як наушник гуфтем ёз надорем. Чи аст наушник мегӯм? Микрофон. Микрофон бояд бошад ки наиҷа мо бизанем, хушрӯ гап бизанем. Телефон ай мо дура овоз беҳад паст меяд, вақти монтажда овоз безеб меяд. Худтон бинед бародаро. Аммо зи наушник гуфта мегирам, рости як чӣ дурӯғ нашид, зӯро нарасид. Баъзе одамо мегӯяд ки худат ҳамун одамое ки видео мекунӣ мембирӣ, худат рай хайр кунӣ, ҳамура видео накунӣ, худат бикунӣ. Ман чанд бор фаҳмидам бародарҷонам. Ман ошхонае ки дорам, худоро шукр, ака бигем ҳила худам чӣ мекунам. Ана барои ҳамин бародарҷонам ба хотири моҳи шарифи Рамазон ҳар гапи безеб дар комментария нанависонед ё дар ҳаққиш дуо кунед дар моҳи шарифи Рамазон. Иншоалло ки хола худаш рӯзадорай, савоби беҳтаринтон мешавад иншоалло, боварӣ дорам. Ана гапа дароз намекунам бародаро. Кадоми чанд қай метонен ҳамин хола да кӯмак кунед. Чӣ хеле ки комментария дар бисёриётон менависонед ки бобоҷон илтимос ҳамин кадом одами муҳтоҷа видео мекунӣ, ана карташа маҳкам накӣ, зуборша маҳкам накӣ мегӯй. Ман ин ҳамин хел тасмим гирифтам иншоалло ки кадом одамеро ки навор кунед, ин ҳамин холара, ин ҳамин карташа Ма просто видео мекунем, ина дар 4 рӯз ҳамин қасум мегӯм ҷамъ шид. Дарши дига ма чиш намекунам ки чанд сум ҷамъ шид хола. Дига корш надорем, ин ҳамин картаи хичай. Видеора як моҳ пас тамошо мекунӣ, як сол пас кадом вақти тамошо мекунӣ, метавонӣ аввал холара дар номерош занг биза, бугӯ хола ҳамин картаи хитай ба ному фамилияи хитай, аввал пурсон ша, баъд метавонӣ маблаға партоӣ. Чанд қапаси боша фарқ надорад, барое ки хола шаварш беморай. Ман бидонам ки хай як моҳ пас зиндагиш соз шава, хай ҳеч ка хайриш накунам. Лекин хола худаш гуфт ку дар видеои дигаре ошхона дар кор мекард, 50 сумш медоду 50 сум даи 4 фарзанд чӣ мешавад? Темборе ки бигем шавҳараш бемор ховай. Барои ҳамин кадом вақте метавонӣ бародар видеора кае ки тамошо мекунӣ, аввал як бор холара занг биза, ҳолаш бипурс, баъди иди Рамазона фарқ надорад. Кае ки видеора тамошо кунӣ, дастгирӣ кардамед ки сум қати маблағ қати наметавонӣ, ақаллан дар номерош занг биза, я ҳолаш бипурс, иншоаллоҳ ки ҳамешам як хайре. Ё ин ки видеоша бигӣ канали ютуб фарқ надорад, 1000 подписчик дорӣ, зиёдтар дорӣ, як сообщество кардану қа вақта намегирад. Видео ҳамира як сообщество ки ё як лайкш бимон, ё дар имо чӣ мегӯянд, имо дигар чиёт поделичка историяш ки иншоаллоҳ ки кадом ягон суме партоя савоб да таам куши бародарҷон. Барои ҳамин карта картаи худаш, номерои худаш, кадом вақте метавонӣ бародаро кӯмактонам бирасонед. Ман зуборша маҳкам намекунам, ира бугумтун бародаро. Ман ина дидем дадаи лангари мисол картаи худам ки буд, ачодучот ҳамаша сподум, ол бо навор мекунам, нав наворша партофтам, беҳад маблағ кам гузашт сай бародаро. Не ки ҳамишдам шикар ки продукташа бигем рафта овардесем. Ана барои ҳамин бародаро ман картаи худ мане картаи худшона мондам. Дарши ҳамин чӣ видео мекунам, картаи ҳамун эҳтиёҷмандам мемонам, зуборша маҳкам намекунам. Кадом вақт метавонем кӯмактона расонда метавонем. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Кадоме ки ҳамиҷа хайри хита доштагӣ, ина холамо зиёд дуотон мекард. Иншоаллоҳ ки дуош қабул ай, иншоаллоҳ. Иди Рамазона як дуошон бикунед. Парвардигор ба кам муроди мақсаде ки хайр кардан, Худо нигаҳбонш бошад, хайршонро қабул кунад. Ҳамин рӯзи Рамазон ба чӣ муроду мақсаде рафтан тарафҳои Юсуф ба муроду мақсад рафтан, Парвардигорам хайри кагишонро қабул кунад. Амин, Аллоҳу акбар. Иншоаллоҳ бародаро, хайртон вазъияти ина дидесен. Ана гуфтам ки додарак ози бигем ҳамон ки чанд бор оператсия, ин додарам ба филм оператсия дора, ин додарам як оператсия дора. Ака ман намедонам ай чӣ ҳисоб оператсия кардия ин додара, ай чӣ? Ай ҳисоби дандонаш, ай ҳисоби дандон буда, ҷиянам оператсия дора. Ҳоло ҷиян ки чанд та чанд бор уша кардин хола? 5 бор кемаш симай буда чиш. Короче, сим буда, чизе буда, баъд ҳамо кадом раги ки бигем ки чи ҳастай ку, чӣ мегӯянд амура? Асаб. Ами ина ҷиян омад. Биё, биё иҷа ҷиян. Ай мактаб омадӣ? Дастам шошт. Биё иҷа. Ина худтон бародаро бинед. Чӣ хел ҷиян? Созӣ. Ина бари мада биши ҷиян. Иҷа биё, бари худона биши. Ина бародаро, ина ами ҷиян ози ай мактаб омадай. Холаҷон, амиро як ҷо бикунем, ист кунем. Ма ами ҷияна картатон амиҷа бестам. Ия бигирен ози. Ина бародаро, дида ина ҷияни ман ай дарс омада. Биё хоҳар, пеш биё. Ина бародаро, ман худам нишон тиям. Бародаро худтон бинен. Ина ман ози нишонтон метам. Диден бародаро? Ина чӣ хеле мебинен, оператсия хӯрдагия, 4-5 бор хӯрдагия оператсия. Ина ина иҷай, ина иҷай, баъд ина таймакаш. Дидем бародаро, бо аиҷаш. Ина бигем чанд боре ки оператсия хӯрдагия. Ами ку додар, ами одамое ки сум хайр мекунанд, чишон гуфтани додар худат? Ку ягон чишон бугӯ? Бугӯ, ягон гуфтанӣ дошта бошӣ бугӯ, изо накаш ҷиян. Ҳама акау додаро иҷада. Ҳамаш акад мешаванд, акад, апа. Бугӯ, беизо бугӯ, чизе гуфтанӣ бугӯ ҷиян. Иншоалло ки ина бародаро худтон дидесен. Синф чанд мехонӣ ҷиян? Як. Синфи як мехона. Тоза дарс омадӣ, а? Хайна бародаро худтон вазъията медонен. Барои ҳамин чанд қай метавонем бародаро кӯмаки худтонро бирасонем. Иншоалло ки дар моҳи шарифи Рамазон савоб мешавад. И ҷиян чанд солаи хола? 5 сола. Ти синф чанди ҷиям? Синф 4, а? Бале. Молодец. Ина хайна дидесен бародаро. Кадомид ки чанд қадаре метонен ҳамин ҷиянора ба хотири Аллоҳ ина моҳи шарифи Рамазонай як бигем ки кӯмаки худтона бирасонед. Ҷиян худа чӣ гуфтани ҳамин бародарои хайрхоҳда? Изо накаш гап за ҷиян. Бугу бугу. Худо парвардигор баракат шуда. Бугу бугу. Дар моҳи шарифи Рамазон, а? Шарифи Рамазон хайршуна қабул кунад. Иншолло, иншолло ку. Хайна хола дуотон дод иншолло. Хай ҷиян майдай намефаҳмай хел чӣ гап задан дар ӯ қачи нест. Ина хай чӣ хел диден. Ана бародаро барои ҳами такрор ба такрор мегӯм чанд қай метонен ай барои Аллоҳ бигирен хайртона кунен. Хайна ҷияна нишонтон дом бародаро дар чӣ ҳолай. Ана миҷае ки оператсия ина таймак шикадагия бародаро дидесена ина миҷа сим бидам хола. О ина миҷа қараболода кадем. Ана миҷашда сим бида хушрӯ гап зада наметуна иҷиян. Хушрӯ гап зада наметуна. Баъзе гапҳоро бигем талаффуз карда наметуна. Сабаби ки ҳамҷаш кадом раги нервира бридаян чӣ хелӣ кардаян ки намедонам хушрӯ гап зада наметуна. Ози бигем маблағ дар кора ки биравам сима бигиран якмаш демиш ки амро бо бигем барқарор кунам ки ҳами хушрӯ гап занам. Хай кадом ки хайр мекунен иншоалло ки аҷрша мегирем. Хай холаи накартатон иншоалло ки бародаро кӯмаки худшона мерасонам. Аз бори шуморо гуфтам бародароро ман маҳкам намекунам хола. Кадом вақти як моҳ пас мебина, як сол пас мебина, иншоалло кӯмакша мерасонам. Бародаро кадоме ки агар ҳамин чиз дар боварӣ ки бо надошта бошен, агар ин рақамош ҳаст дар ҳамин рӯи экран, кадом вақте метонен ҳамин ноҳияи Ҳамадонӣ дай, дар ноҳияи Ҳамадонӣ ҳамин район да бигем нодуромада хонаи ҳамин апа мешавад. Ё асос хона доштан, дар он авор гуфтаду хона чап шидан. Хола ӯ хонаи чӣ сабаб чап шидан? Абафбод аз соати 4 вега аташунай баниса ҷавоб додан дар ҳам баниса хоб буд. Соати шавай замин ҷанбид, барфбода чапа шид. Наворшани раиси ноҳия тамошо кард, рафтам квартирам гирифтам. Нав мардам ёрдам кард, қаним нимкулаш кам намуча оли мондагия ина. Як сол мешавад квартира ба квартирае. Ина бародаро озин инҷа квартира. Ина ҳоли квартирара ису биёҷа. Ина ҳоли квартира бин ҳама намай ису ҷо. Ина уҷора я нишоте. Ина бародаро як комната ина дидесен бародаро. Худтон бинен. Ина бо тембол ина дара нига ки ҷо ҳама ҳуяй ҳавои хунук медроя. Хай ки квартира дига чӣ кор мекунем бародаро? Ин хола худаш хона дошта, бигем ки хай на хонаш чап шидай, ям 4 фарзанд қати бигем дар ҳами ҳолай. Хоб бародаро, кадоме ки видеора нав тамошо кардесен, оли мегӯянд ки 3 фарзанд дорад. Рости гап камерачи ман наёма буд, ҷиян ози худаш камера дорад, духтари чай калониш. Ҷиян худаш синф чанд мехонӣ? 6. Ина ҷиян синф 6 мехондай. Хай шар набуд ки дар иҷа бимонемш наворда, як бор мондем мақсад. Уже аллакай синф 6 шидагиаи ҷиян. Барои ҳамин хостем ки пишти экран боша, бо хубтар бародаро. Барои ҳамин бародарҷоно бо хоҳиш мекунам, ман ин ҳоли ҳамин холаро мебинам, ман маҷбур мешавам ки ман бигӯм ки илтимос кунам, маҷбур мешавам. Барои ҳамин илтимос ба хотири моҳи шарифи Рамазон бигем ки саҳми худтона бигзорен, кадоме ки метонен бо ягон харид карда биёен, кадоме ки ҳамин ноҳияи Ҳамадонии Московский районен, метонен ягон харид карда биен, ай пеш ай ҳоли ҳамиё худшон хабардор шен. Ман миннатдорам ай ҳамаи шумо ки ман чӣ наворе мекунам кӯмаки худтона мерасонем. Уже аллакай дар 4 рӯз дидем бародаро, ин ҳамин қасум ҷамъ шид дар 4 рӯз. Ман боварӣ дорам ки идафар иншоалло ки бародаро бетараф нестанд дар моҳи шарифи Рамазон. Иншоалло холаи Идофар суми хушрӯтон мепартояд моҳи шарифи Рамазон ай хайр мекунанд. Одаме ҳастае ки бигем хай ман муҳоҷирӣ кардагием, мисол Россияам нарафта бошам, дар Туркия чанд сол кор кардӣ, муҳоҷириро ман медонам хола қинай бигем. Ай ҳама дар қинаш ҳамия ки ай падару модари дурӣ намеай қиниш. Ай ҳама дар қинаш хай дига азобоша бугӯй бо як тараф хола. Не ки хелаи хола ки Ҳаст одам ки азоб мекаша, чӣ мекунад, ки ҳоли шуморо мебина, раҳмаш меояд. Ман бовар дорам, кӯмак мекунам. Ман 100% бовар дорам, иншоалло, ки дар моҳи шарифи Рамазон кӯмак мекунанд. Ана дарши дига ҳамун кадом вақти сум мепартоянд, метавонед ки бигем ки зиндагитона пеш баред. Иншоалло, агар суми хонаам ҷамъ нашавад, ноумед нашед. Иншоалло, наи шербачаҳо ина калон шаванд, калон шава, як хона мегирӣ бочата. Иншоалло, Худо розӣ боша. Мо ҳам як вақти намихел майдаар будем. Худоро шукр, ин рӯз ина қатъи акам бигем, бародарам хай соҳиби се-чор фарзанда. Иншоалло, ки ин рӯз ки Худованд моро калон кардай, ба худмон шидем. Иншоалло, ки ин аёам калон шавад, бо дар бари падару модаршо бигем рост мешавад, иншоалло. Бо мебинӣ, бародар, и ҷияно бигем ки бо ягон бародари дига дар ҳамин хел ҳоли вазмин боша, аввалаш Худо ҳеҷ кара ба ин рӯз наёрад. Не ки бояд он кас дига эҳтиёҷманд боша, ина и ҷиян ин чизоро фуромӯш намекунад. Мега, як вақт моро видео кардан, моро кӯмак кардан. А ки рӯз шидае ки Худованд моро додае, бо ма бигирам, авро кӯмак кунам. Ин дунёро медонед, хелеш чӣ хеле, бародаро. Барои ҳамин, бародаро, дар куҷое ҳастем, чӣ дар дохили ҷумҳурии азизамон, Тоҷикистони азизамоне, ё ин ки берунаи Тоҷикистон монем, дар ҳар кадом давлате муҳоҷират даем, чӣ бигем таҳсил мекунем, фарқ надорад, дар ҳар куҷое ҳастем, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Кадоме ки рӯзаи моҳи шарифи Рамазон дорем, Аллоҳ қабулш кунад. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем. Як бор дигар илтимос мекунам, холара кӯмак кунем, чӣ ба сумай, чӣ гуфти гапҳо ки лайк мемонӣ, видеора паҳн мекунӣ, чӣ поделиться ш мекунӣ, чӣ сообщество мекунӣ. Худованд ами хеле ки одамо хайр мекунанд, сум ранги амворӣ ҳамчун хайра шуморани қабул кунанд. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем, бародарҷоно. Салому алайкум, бародарҷонои ман. Бахшиш, 2 дақиқа вақтона мегирам, бародарҷоно. Ана як акамон дар Туркия қарор дорам. Ман 2 сол қатъиам як ака кор кардагиам. И акара ман мешиносам. И ака инами Туркия тамоми чиз, фарқ надорад, либосай, хӯрокай, даже аппаратҳое ки барои штукатур кардан, штукатурчик меган, аппаратҳо ҳастай, ҳамин чизорам, тамоми намуди таҷҳизот, либосай, хӯрокай, тамоми чиза ба Тоҷикистон, Россия, Қазоқистон, кадом давлате набоша, ай Туркия доставка мекунад. И ака дар Туркия қарор дорад. Оз ман Ватсап, Телеграм, канали Ютуб, ҳамаи чизша мемонам. Илтимос, бародаро, бидуроен каналша як дастгирӣ кунем, обуна шен дар каналаш. Дар комментарияш ай номи Бобоҷон салом бирасонем, бародарҷоно. Дар он видеора тамошо кунем. Дар паноҳи Аллоҳ.